Холназаров Мирзошариф Равназарович, номзад илмҳои иқтисодӣ, доцент. Яке аз омилҳои ба вуҷуд омадани чунин қарзҳои мушкилситон дар фаъолияти ман дар субъектҳои фаъолияти хоҷагидорӣ ин пеш аз ҳамасола ба таври пурра иҷро нагардидани уҳдадориҳои андозе ки субъектҳои фаъолияти хоҷагидорӣ бояд пардохт кунанд, яъне иҷро нагардидани ҳамин уҳдадории андозӣ аст ки қарзҳои масалан соли ҷорӣ дар сурати масалан қарзҳои соли гузашта ба ин сол бор мешавад, ин сол ба соли оянда бор мешавад ва ҳамин оҳиста оҳиста дар муҳлатҳои масалан якчанд сол як қарзҳои калони андозиро ба вуҷуд меорад. яке аз омилҳои ҳамин мо гуфтем ки ин сари вақт уҳдадориҳои андозии худро пардохт карда натавонистани субъект аст. бинобар ҳамин дар ин ҷо бояд барои ҳалли ин масъала мақомоти андоз бояд рӯйхати ё феҳристи ҳамон корхонаҳое ки чунин қарзҳои андозии калон доранд, рӯйхати онҳо, феҳристи онҳоро тартиб дода ба онҳо, яъне муҳлатҳои қисм ба қисм, яъне дар муҳлатҳои муайян пардохт кардани ҳамин қарзҳоро ба онҳо бояд пешниҳод кунад. як сабабаш ман фикр мекунам дар ҳамин аст ки масалан бояд дар ин ҷо мақомоти андоз низ бояд масъулият дошта бошад ба ҳамон рӯйхати ҳамон корхонаҳое ки қарзҳои андозии хеле гарон доранд, рӯйхати онҳоро тартиб дода марҳилаҳои зина ба зина ё пардохт кардани ҳамин қарзҳоро бояд таҳия кунад ё чораҳое андешад ки барои бартараф кардани ҳамин қарздории андоз мусоидат кунад. ман дар боло қайд карда гуфта гузаштам ки дар ин ҷо бояд маҳкумоти андоз, нозироти андоз низ барои бартараф кардани ҳамин қарзҳои гарон бояд чораҳо андешад. барои сабаб чӣ ки ин корхона чанд сол фаъолият кардаасту ҳамин қадар қарзи калон боқӣ мондааст. ин маълум аст ки субъекти фаъолияти хоҷагидорӣ уҳдадории андозашро иҷро накардааст, нозироти андоз, мақомоти андози нисбати вай чораҳо наандешидааст. вай метавонист мақомоти андоз ки ҳангоми қарздор будани ҳамон субъекти фаъолияти хоҷагидорӣ аз андоз рӯйхати онҳоро тартиб дода, онҳоро ба мақомотҳои прокуратуру дигар мақомотҳо пешниҳод кунад, то ин ки вай уҳдадории андозашро иҷро карда натавонист. ман фикр мекунам ки ҳамин омилҳо мешаванд ки ҳамин қарзҳои гарони андоз ба вуҷуд меорад. андоз ин бақои давлату миллат аст, сарчашмаи асосии ташаккулёбии хазинаи давлат маҳз ин андоз аст. чӣ хеле ки барои коргар музди меҳнат зарур аст, барои давлат андоз ҳамон қадар муҳимият дорад. бинобар ҳамин чӣ таъсир мерасонад андоз ба иқтисодиёти давлат, ё ки пардохт карда натавонистани мавҷуд будани қарзҳои андозӣ ба иқтисодиёти давлат чӣ таъсир мерасонад? чӣ ки мо гуфта гузаштем, имрӯз ба ҳамагон маълум аст ки зиёда аз 65-70% қисми даромади буҷаи давлатии ҷумҳурии Tojikiston ҳасоби даромадҳои андозӣ аст ва агар дар сурати субъектҳои фаъолияти хоҷагидорӣ уҳдадориҳои андозиро сари вақт иҷро карда натавонистанашон, ин ба он оварда мерасонад ки қисми даромади буҷет пур иҷро намешавад ва ин боиси маблағгузорӣ нешудани ин ё он барномаҳои давлатӣ, иҷро нагардидани вазифаҳои давлат дар назди ҷомеа шуда метавонад. дар кодекси андоз бахшидани қарзҳо нест. андоз ин пардохти ҳатмии муқаррарномаи кодекси андоз ба бюджети давлат буда аз шахсони ҳуқуқӣ ва воқеӣ ҷамъ оварда шуда дорои хусусияти ҳатмӣ ва бебозгашт аст. ва ҳатман бояд пардохт шавад.